ҳавои ғуборолуда ва хокбориш ки тақрибан тамоми тоҷикистонро фаро гирифтааст ҳоли гирифторони бемориҳои роҳҳои нафасро бад кардааст. нафас аз ҳисобе ки ман зоб дорам ҷоғар дорам аз ҳамин ҳисоб ман ҳама вақт дар боди ҳавои ҳамихелӣ ман диқи нафас мешавам, нафасгириям душвор мешавад. ҳар вирусе ки дар ҳамин ҳавои гарду чанг ҳастанд ин вирусҳо ки ба организм дохил шуданд бисёр касалиҳои ки сироятиро ба вуҷуд меоранд ва ба саломатӣ мо хеле зарар дорад. гарду хок ранги дарахту роҳу манзилҳоро ба хок монанд кардааст. сокинон маҷбуранд дар як рӯз чанд бор хонаву ашёҳои хонаро пок кунанд. бархи сокинони баландманзилҳо ки хонаҳояшон батареяҳои гармидиҳӣ дорад шикоят доранд ки бо иллати хокбориш тирезаҳояшонро кушода наметавонанд ва манзилҳояшон гарму нафасгир шудааст. ҳама то дуруни хонаро чанг медироя, ҳама пури чанг хок мешавад. чанд бор тоза мекунем, ба тозагӣ духтарчам риоя мекунад, бо мега оча бо чанг хок меша мегад. ҳаволӣ намешавем, бо саҳар мебини ягон гар ба шушагӣ монанд истад. ронандаҳое ки дар хиёбонҳои шаҳр ҳаракат мекунанд мегӯянд хокбориши 2 рӯзи ахир кори онҳоро ҳам мушкил кардааст. аз тарси ҷазо нагирифтан барои мошини ифлос аз ҳаракат дар кӯчаҳои марказӣ худдорӣ мекунанд. ҳам бовар кунед айдина 4-5 маротиба мошинро шуштем. мошини ғаш боша бо нами милисоҳо меқапан ғам метиҳанд. мошина тоза нигоҳ дорӣ бо саломатидам фоида дорад. то дурунои мошина шуштастем, тиреза пас мекунем, чанг хок ҳама дурунои мошина ҷазир мешавад. ҳавошиносони тоҷик мегӯянд боди хушку олуда ба гарду ғубор ки аз шимоли афғонистон ва узбакистону туркманистон ба тоҷикистон ворид шудааст сабаби хокбориш гардида ва чунин вазъ то шоми 29 октябр идома мекунад. баъд аз имрӯз мумкин аст борон борад ва хоку гарди чеҳраи душанбе ва дигар минтақаҳои тоҷикистонро бишӯяд.